салому дуруди бепоён дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як кадими шумо бошад ки аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманд ва камбағала мақсад ҳамавақт ёрда мекунед, раҳмат кунад падару модари ҳамата. имрӯз қати бародарм ҳастем доктор беҳрӯзҷон бародар ки алҳамдулиллоҳ хирург ҳаста, мақсад уролог гап хабар плюс и бародарое ки дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳастанд, мақсад фарзандое дорем хурдсол барои яъне даст ҳалол кунӣ хатмаш мекунанд, хатнасурш мекунанд, яъне даст ҳалол мекунанд. Дар ҳамин бародарам метавонад бирад дар хонаҳорам бикунад, метавонад бо ҷо дорад дар ҷошон биён иншоаллоҳ ба даст ба сари буланд бикунад. рақамоша дар ҳамин мемонам дар ҳамин рӯи экран иншоаллоҳ қадши ҳамсӯҳбат ва сухана метавонем иншоаллоҳ суҳбат кунад бо давом метавонем. салом дуруди бепоён ба халқи бародари муҳоҷири туҷик, хуш омадед ба канали бобоҷони раҳшуда ҳастем, ба канали Ибн Сино. бале бародари мо дуруст қайд карданд. бале мо дар шаҳри Москва муддати хеле шуд ки кору фаъолият карда истодем. хайр рост мега бале бародарони мо бениҳоят ниёзманданд ба духтур. ман рости гап не только фақат барои як обрезание, барои оператсия ва барои дигар бемориҳо хеле дастгирӣ карда истодам, вале бисёр бародарон намедонанд рости гап дар ҳамин манам мисол намедонанд ки мақсад муроҷиат кунанд. вале метавонед шумо муроҷиат кунед. фарзандро мехоҳед ки хатнасур кунед ё ки мехоҳед ки мисол ягон укол, ягон система, ягон назначение, метавонед ба ман муроҷиат кунед. иншоаллоҳ ки бо ман ҳамкорӣ доранд духтурони кардиолог, лор, терапевт, уролог, детский хирург. умуман як командаи духтурои дорам ки ба ман ҳамкорӣ карда истоданд. иншоаллоҳ ки ҳама вақт дастгирӣ мекунем. бале ман медонам ки дар комментариҳо менависанд ки акай духтур мақсад шумо духтур дигарро мисол бепул нигоҳ бин намекунед. бародарҷоно, мақсад ҳамин кадроне ки шумо дар WhatsApp менависед, ҳама шуморо мо мақсад саволотро ҷавоб мегардонем. ҳама вақт шумо қавиирода бошед, ҳама вақт шумо дастгирӣ кунед. моро шуморо дастгирӣ мекунем, вале аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар WhatsApp просто саволта ё ки галасоёта роека партов мо аллакай ман шахсан ҷавоб мегардонам, кӯшиш мекунам ки дастгирӣ кунам. хуб, аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон бошад. хай акай бобоҷон. бале дӯстони азиз, ман саҳифаи бародара дар силкаша таи видео мемонам. Ибн Сино Ибн Сино дӯстони азиз, иншааллоҳ хирург аст бародар, метавонад ба хона омада, хусусан ба хона файрод караям. мақсад алҳамдулиллоҳ дар хизмат ҳастаем. духтури мақсад бисёр бачаҳо мешиносанаш. барои сабаби реклама кардани мо ибод ки яъне бо баъзе одамое ҳастанд ки хирург операция карда як ҷош биридагӣ дар хинак бурмада исус рафта метавонад ба хонаша файрод кунад. иншааллоҳ вақт ёфта меравад. мақсад дар хизматшон ҳастанд. ба ҳамон хотир дӯстон ҳама вақт дастгири мардуми мусалмон ва мақсад бародарони тоҷики худмон дар шаҳрҳои ғариб бошед ва ҳар гунае ки бошад. бисёр ҳолатҳо мара занг мезананд, мегӯянд ки кай духтур хай ман рости гап ҳамаи ҷо мерам, ҳам тамоми бисёр бародаро мара медонанд. ман рекламаи кам ки дорум баро қара мара намедонам ба чи мегӯянд ютуб қати мара намедонанд. хай ми акай бобоҷон як тасмим гирифт ки мақсад як реклама шавад, бисёр хуб мешавад. дастгирии худро дастгирӣ кунед, супер хуб мешавад. иншоаллоҳ ки миннатдорем. мо дар хизмати худо нигоҳбонтон бошад. худои эҳсон кунад. иншоаллоҳ дастгирии ҳамдигар бошед. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.